1 декабри соли 1899 дар қуллаҳои сарбофалаки Помир, деҳаи постдараи ноҳияи Шуғнон, кӯдаке ба дунё омад, ки дар оянда чун ситораи тобони озодӣ дурахшид ва барои барқарор кардани давлати тоҷикон дар он давру замон ба роҳи истиқлол ҷоннисориҳо кард. Ин ҷавонмарди ҷасур бо қалби лабрез аз ишқи ватан дар майдони набарди сиёсӣ ҷонбозиҳо намуда яке аз намояндагони асосии ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ гардид ва марзу буми аҷдодиро аз парокандагӣ ҳифз намуд. хизматҳои таърихии ӯ дар роҳи аз нав барқарор кардани ҳуқуқҳои сиёсии тоҷикон дар асри 20 беназир аст. ӯ бо ҷасорати бемисл дар баробари пантуркизм ва беадолатиҳои давр истодагарӣ карда, манфиатҳои миллатро аз ҳама чиз ва ҳатто аз ҷони хеш боло гузошт. ӯ дар роҳи муқаддаси ватанхоҳӣ аз ҳеҷ гуна туҳмату фишор ноҳаросид ва чун қаҳрамони асил ба қуллаи шаҳодату ҷовидонӣ расид. номи ин марди шариф, ки қаҳрамони Тоҷикистон ва рамзи шикастнопазирии рӯҳи миллӣ аст, Шириншоҳ Шоҳтемур.